Салом алейкум, братва, баланд садин. Короче, o'zim драем бу гап чап мекунем. Короче, дина пашти ҳамаи бозида бозӣ кардем. Ман чида ҳамҷа фаҳмидам ки ҳамин бозӣ пеналти вақте ки аввал бозида медроен хеле вигришҳои калон мета. Так. Барои ҳамин чиқо кунам дар кор. Короче, медроем аввали бозида вигриш мета, баъд хеле сливат мекунам. Камтарак сум мебарем, сразу мебарем. Фреб мекунем сайта. Так, нигоҳ кунем, якам ставкамо гузашт. Темуш гузашт. Баланс 686, 724, 761. Тамом. Уже дальше сливат мекунам. Короче, аввал 3, 4 то 5 тараи хеле вигриш мета. Мебарем уже нигоҳ кунем. Баланси мо 761 000 ки 1 минут нагузашт. ҳамин чизҳоро бародаро шуморам аҳамият биден, аҳамият дода бозӣ кунед. Мақсад бои бозӣ ҳамин хеле ки вақте шумо бисёр бозӣ мекунед, заёб меред, мақсад азат меред, сумотона бой метед. ҳамада борбораи удачи шер бачаҳо.